дуруди бепоён. шунавандаҳои азиз, ман бо шумо ҳуқуқшинос Иброҳим Ширин. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи як зани ҷавоне аз Тоҷикистон, аз ноҳияи Рашт, деҳаи Кӯчон аст. агар ман дар бораи ин зан ҳозир нақл кунам, ҳар кас ки дил доред, дили шумо реш мешавад. дӯстони муҳтарам, маҳрамбӣ соли 1994 бо ҷавони Неъматшо гуфтанӣ дар ноҳияи Рашт, деҳаи Навдӣ, дар асоси тӯи оила барпо мекунанд. дар зиндагии якҷоя соҳиби писар мешаванд. соли 1995 номи писару Дилшод мемонанд. Дилшод 2 сола мешавад ва бо амри тақдир ин зану шавҳар аз якдигар ҷудо мешаванд, оила барҳам мехӯрад ва маҳрамбӣ писараш Дилшодро гирифта меорад ба деҳаи Кӯчун. аммо падари маҳрамбӣ Раҷабалӣ намехоҳад ки Дилшод дар хонаи бобояш бимонад, то ки фикр мекунад ки ин зан ҷавон аст, ин оянда шавҳар бояд кунад ва дар оянда мумкин пияндари Дилшодро азият диҳад. барои ҳамин Дилшодро ба падараш Неъматшо месупоранд. Неъматшо аз ноҳияи Рашт, деҳаи Навдӣ буда. номи падараш Карим, номи модараш Баргигул, ки айни ҳол он Баргигулу Карим дар қайди ҳаёт нестанд. номи бародараш Туғун будааст. дӯстони муҳтарам, ин зан ба ман муроҷиат кард ки ба ин кӯмаки ҳуқуқӣ расонам. айни ҳол Дилшод ба балоғат расидааст. ӯ мактаби миёнаро дар Навдӣ хатм кардааст ва донишҷӯ дар Душанбе шудааст. агар ин ноболиғ мешуд, метавонистем ки ба воситаи суд ин корро ҳал мекардем. аммо азбаски ин ба балоғат расидааст ва айни ҳол метавонад ки биёяд модари биологии худро бубинад. фақат ҳамин маҳрамбӣ ҳаминро медонад ки дар хонаи ҳамон падараш буд, аммо дар таҳти тарбияе ки буд, инро намедонад. мумкин ки ба Дилшод фаҳмонданд ки модари ӯ худи биби ӯ аст, Баргигул, ё ки зани амакаш ё амааш. мумкин чунон фаҳмонда бошанд ва ба ӯ нагуфта бошанд ки ту модар дорӣ дар деҳаи Кӯчон, номаш маҳрамбӣ аст. ё мумкин бидонад инро, аммо маҳрамбӣ намедонад. фақат маҳрамбӣ медонист ки вай дар мактаби миёнаи деҳаи Навдӣ мехост ки ба аёдати ӯ биравад, аммо бисёр нафарон мегуфтанд ки ӯ намедонад ки ту модари вай ҳастӣ. агар ту биравӣ, вай ба беморӣ гирифтор мешавад. барое ки писарашро аз даст надодан, маҳрамбӣ дилаш намешавад ва намехоҳад ки худаш рафта ӯро бигӯяд ки ман модари ту ҳастам. ва барои ҳамин фикри саломатии писарашро бисёртар мекунад, аммо шабу рӯз барои писар месӯзад. соли 1999 бо амри тақдир падари маҳрамбӣ Раҷабалӣ маҳрамбиро ба шавҳар медиҳад, ба як шиносаш, ва маҳрамбӣ шавҳар мекунад дар шаҳри Қурғонтепа. он ҷо рафта зиндагӣ мекунад аз соли 1999 то 2015 ва соҳиби 2 духтарча мешавад. бо амри тақдир бахти дуюм ҳам омад намекунад. шавҳараш дар болои ин зан мегирад. маҳрамбӣ тоқат накарда меояд дар ҳамин деҳаи Кӯчун, ноҳияи Рашт, дар хонаи падару модараш то ҳол мемонад. айни ҳол зиндагӣ миёна доранд, аз чизе танқисӣ намекашад, чунки додарҳояш ӯро таъмин мекунанд. модараш Ситорамо зинда аст. падараш Раҷабалӣ соли 2018 вафот кард. аммо маҳрамбӣ шабу рӯз дар аёдати фарзанд, дар фикри фарзанд ғами зиёде мехӯрад. ба бемориҳои гуногун мубтало шудааст, аз ҷумла бемории асаб шудааст ва бисёр мехоҳад ки фарзандаш Дилшодро бубинад. ҳаминро қайд карданиам ки мо ҳама мусулмон ҳастем. дар зиндагӣ ки бехато бегуноҳ мешавад, ғайри худованд касе бегуноҳ намешавад. ҳар чӣ буд набуд ба гузашта салавот гуфтан дар кор. аммо айни ҳол Дилшод ба балоғат расидааст. албатта донишҷӯ бошад ки будани модари биологиро бояд хуб бифаҳмад ва бояд ки ба аёдати модараш бияд. хуб мешуд ки наздикони Дилшод, падараш ё амакҳояш, касе ки ӯро ба воя расонданд, ба Дилшод бигӯянд ки модар дорид, яъне ки модараш ӯро 9 моҳ дар батнаш гардон, модари биологияш ӯро бо чӣ азобҳо таваллуд кард, ба дунё овард. ӯ 2 сола буд ки аз ҳам ҷудо шуданд ва баъди ин як умр дар роҳи Дилшод, интизори Дилшод аст. мехоҳад Дилшодро бубинад. шабу рӯз барои ӯ гирья мекунад, нола мекунад ва хоҳиш аз чандин нафарон кардааст ки ҳамин Дилшодро бигӯед ман модари ӯ ҳастам, модари биологии ӯ ҳастам, ӯ ба балоғат расидааст, ба аёдати ман биёяд, то ки ман мумкин нест, ҳуқуқ надорам ки ба хонаи падари он кас равам. барои ҳамин дӯстони муҳтарам, касе ки агар дар Навдӣ зиндагонӣ доред, Дилшодро мешиносед, номи падараш Неъматшо, номи амакаш Туғун,
خوب میشد که همین دلشاد رو حقیقت رو میفهموندید. مادر بیولوژی در کوچون زندگانی دارد، در خانه پدرش رجب علی، مادرش ستورما زنده حیات است. در آرزوی دیدار فرزندش دلشاد میباشد و میخواهد که دلشاد به عیادت او برود. دستگیری کنید دوستان. خوب میشد که کاری میکردید که همین مادر پسر رو میدیدن، یکدیگر رو میدیدن، به نهایت کاری ثواب می شود. به نهایت این کاری ثواب می شود. دلشاد در کجا که باشی، خود در تاجیکستانی، خود بیرون از تاجیکستانی، خود در رشت، خود در دوشنبه، فراموش نکن تو مادر داری. تو دعای مادر رو بگیر. مادر بیولوژی تو زنده حیات است. مادری تو 25-26 سال در غم تو است. شب و روز فقط در فکر تو است. فقط انتظار است. فقط چشمش برای تو انتظار است. مادر خود را خبر بگیر، به عیادت مادر خود برو، حتما او را ببین، دعای نیکش را بگیر، به گذشته صلوات گفتن در کار. مادرت گناه ندارد، مادرت تو را نپرتافته است، او یگان گناه ندارد. دوستان محترم، همین را قید کردنیم که در برآمد دیگر ممکن با اوید این اویله ها برآمد کنم و من حقوقشناس زیادتر کارهای اویلوی رو میبینم و به کانال من ابران و شیرین ابونه شوید. سلامت باشید، در امان خداوند باشید.